ин чӣ шӯреист дар ин даври қамар мебинам. ҳама офоқ пур аз вирусу фитнаву шар мебинам. бале, салому алайкум дӯстон ва ҳаводорони шабакаи мо. Шӯрат Расулов ҳастам. тӯли чанд муддате бо шумо дар як мавзӯи доғи рӯз имрӯз қисса хоҳем кард. ин ҳам ном дорад коронавирус ё ин ки тоҷ вирус. бо тарзи дигар мегӯянд падари вирусҳо. имрӯз аввалин бор ин вирусро дар Федератсияи Русия мушоҳида кардам. ду кас ҳоло мубталои ин беморӣ ҳастанд. инҳо ҳам шаҳрвандҳои ҷумҳурии мардуми Чин ҳастанд, ки дар Федератсияи Русия қарор доранд. марҳамат, видеоро тамошо мекунем ва пас он суҳбатамонро идома медиҳем. Я бы хотела проинформировать вас, что службами Роспотребнадзора на территории Российской Федерации выявлено 2 больных новой инфекции коронавируса в Забайкальском крае и Тюменской области. Они находятся под наблюдением жестким, изолированы, им оказывается необходимая помощь. Оба граждане Китая. бале дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо дар видео мушоҳида кардед, ҳоло вирус айни замон дар Федератсияи Русия қарор дорад. мо бояд ҳамамон эҳтиёткор бошем, чунки дар Федератсияи Русия мо низ қарор дорем. биёед аз таърихи ин вирус каме ба шумо қисса мекунам. ин вирус бо номи коронавирус ё ин ки тоҷ, падари вирусҳо, 2 моҳ пеш дар ҷумҳурии халқи Чин ба вуҷуд омад. то имрӯз бар асари ин вируси маргбор 213 нафар ба ҳалокат расиданд ва зиёда аз 10 000 нафар дар беморхона бистариянд. мутахассисон ба мову шумо тавсия медиҳанд ки ҳангоми аз кӯчаҳо ва аз бозорҳо убур кардан аз маскаҳои якбора истифода баред, чунки ин вирус метавонад бо гап задан ҳатто аз ҳавое ки мо нафас мекашем ба инсон таъсир кунад. дар ҳоли ҳозир оқибати ин вирус марг аст. ҳоло антивирусҳо яъне ваксинаҳои бар зидди ин вирус ихтироъ нашудаанд. дар 2 моҳ 213 нафар ҷон бохтанд ва ин рақам соат ба соат дар афзоиш аст. ба шумо тавсия медиҳем ки ҳангоми суҳбат бо бегонагон низ худдорӣ намоед. ба мавриду бемаврид ба берун ба сайру гаштҳо набароед, чунки оқибаташро медонед. аллакай дар Русия низ ҳаст. мо шумо низ дар Русия қарор дорем. фаҳмон? дӯстони азиз, мақсади асосии ин видеои мо дар чист? мақсади асосӣ дар он аст ки шумо яъне ҳамватанони мо баҳудаву беҳуда ба ҷойҳо серодам набароед, зеро афзоиши ин вирус ҳоло ба ченаки сурхи омодабош қарор дорад. барои ҳамин то пайдо шудани антивирусҳо худатонро аз бегонагон худдорӣ бикунед. мо ҳамавақт дуогӯи шумо ҳастем. дӯстони азиз, шумо ҳам дуогӯи мо бошед. видеоро ба дӯстонатон паҳн бикунед то ин ки ҳамагон аз ин вирус бохабар шаванд. хайр дӯстон.